бахшида ба наврӯзи хуҷастапай консерти сарояндаи ҷавону хушсадо зоҳиҷони аловиддин дар шаҳри москва. баноз меравад ёрам, таронаҳои дилнишин, фазои зебои идона бо зоҳиҷони аловиддин. гулхор дошт ман надонистам. 22 март соати 20 дар тарабхонаи самарқанд сити, суроға метро плошад Илича, кӯчаи Волочаевская 12А, бинои 1. ман ёр гирам, ёри зарафшон бошад. телефон барои маълумот ҷамъ 7 919 999 81 83. зоҳиҷони аловиддин месарояд. чакида оби чашми ман чу борон, барояд модари ранҷидаи ман.